ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза намор 12 та замин, хона ва квартираҳои фурӯшӣ омода кардаги бародарон пешкаш шумо мекунем. заминҳои фурӯшӣ ай душанбе аст ва квартираҳои фурӯшӣ арзон бисёр ай душанбе аст. бародарони азиз ки ба мо через WhatsApp равон кардам ва ба шумо пешниҳод мекунем. бародарон, видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартира дар кор. мо дар видеои оянда кӯшиш мекунем ки пешкаш намекунем. бародарон, агар шумо ҳамин хел хонаи фурӯшӣ доред, ки замин ё квартира фурӯшӣ ё ки мошин, метавонед ки дар номаро имо WhatsApp равон кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. бародарон, курси имрӯза бошад 1000 рупия баробар аст ба 158 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро подписка кунед. мо бошад наворо сар якам замини фурӯшӣ имрӯза. якам замини фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Каротогинский кӯчаи 2. 6 сотик замине бо фундаментош рехтага, 3 дар хона рехтага, 1 калидор, 1 камаз санги калон, 1 камаз қум шебен бардони азиз бо дорад. дар инҷа об сӯедаш ҳаста, ҳамсоя зиндаги кардисан, ҷош ҷои нағза, ин хали бочка мочка ҳама чиз тайёра бо ягон барои стройкаи далши. нархш бардони азиз 85000 сомон бо арзон ам мекунем. гуфтага муомилаи хуб дорад, срочно фурӯхта мешавад. сум дар кори гуфтага соҳибшон ҳуҷҷатош ҷавобгӯ мебошад, ҳуҷҷатош 100%. рақамошо дар поёни видео ва рақамҳои расияшо имо WhatsApp ам дорад. кадом метавонед харидори аниқен, метавонед ки маълумоти бештарша гиред. дӯстони азиз, срочно ногуфтанам ки бародарон, агар шумо ҳамин хел хона, замин, квартира ки мошини фурӯшӣ доред, дар номаро имо WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда инамихе реклама мекунем. лайкотон дариқ надорад, лайкотон намудаи бародарон азиз, чӣ хонае ки дар дар комментария нависед, мо ба шумо пешниҳод мекунем. мегзарем бародарон ба қисми квартираҳои фурӯшӣ ай пойтахт. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародарони азиз, дар Фирдавсӣ, дар 46 микрорайон. якхонага квартира аст, дар дуюм ошина қарор дорад. 25 квадрати метр, об сӯедаш аст, ремонт дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом отдельный ҳаст бародарони азиз, ғайра ин чизо. нархаш бародарон 130000 сомон бо хай бо худтон қаттишон маслиҳат мекунед. квартира алиш намешавад, тоқа фурӯхта мешавад бародарони азиз. ҳамин хел квартира бояд тега дорам бо дукоматагаш ҳастай, бо хай вайшам агар дар кор шавад, ҳамин рақамо маълумот шава мегирем. дӯстони азиз, рақамо яка дар поёни видео, кадомтон агар харидор бошад метавонед занг занед, маълумоти бештарша айхчон гирен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба сеюм квартираи фурӯшӣ. сеюм квартираи фурӯшӣ бародарони азиз, инам дар шаҳри Душанбе қарор дорад, дар Шоҳмансур. як хонага квартира аст, дар якум ошина қарор дорад. 37 квадрати метр, об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, отопление ҳамаш ҳаст. гуфтага мағоза, бозорча, масҷид ҳамаш дар наздикиш аст. доми кирпичина бародарони азиз. сабаби фурӯхтанаш дукоматага квартира мегирем. гуфтага ё ки ягон хонаи заминӣ ки дар шаҳри Душанбе бошад, алишам мешавад, болоиш сум бетиҳад маслиҳат мекунам бародарони азиз. нархи квартираи ҳозира бародарони азиз 180000 сомон бо арзон ам мекунем. ва варианти алиши ам дорад ба ягон дукомата ё ки хонаи заминӣ кати вариантиҳои худтона пешниҳод кунем. гуфтага соҳиб бош дӯстон, рақамошо дар поёни видео метавонед маълумоти бештараша гиред. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе ҳаст. ин дар 46 микрорайон қарор дорад. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 32 квадрати метр бародарони азиз. об свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш қоидавия. квартира срочно фурӯхта мешавад бародарони азиз. кирпични домаи плашадкаи калон, ҷои кӯдакона ва дар ду тарафи бозори Султони Кабир ва Саховат ҷойгир аст. ҷош ҷои нағза, термикс кондитсионер ҳамаш қоидавия барои зиндагӣ кардан. хона тайёра, оби гарм ҳамаш пастияни ҳаст бародарони азиз. квартира нархаш 200000 сомон, нархи ахирон шуда гуфтага дигар арзон намешавад ва варианти алиши дорад ба ягон чиз гуфтагӣ нест. дӯстони азиз, хайхтон муроҷиат мекунед ба хонаи заминӣ ё ки мошин, алиши вариант ҳаст гуфтага. рақамошо дар поёни видео метавонед маълумоти бештарша гиред. панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Турсунзода бародарони дар Регар. дар 7 сотик замин 14 хона кардаги тавира. хона об свет шаста, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, оғул ва дегдонхона ҳамаш ҳаст гуфтага. хона гирдуш маҳкама, дарахтои мевадиҳанда дорад. оғулхона, кухни, тавратхона ҳамаш кардагия. бародарони азиз, дигар маълумотша бо телефон метавонед гуфтага
маҳаллаи дӯстӣ будад. хай маълумоти аниқсаашам мегирен. нархаш 250,000 сомона бо арзонам мекунем гуфтага бо муомилам дорад. кадомтон ай ҳамин регар ай шаҳри туркзода агар хайданӣ бошад ҳамин хел хона метонен дар ҳамин рақамҳои поёни видео буда занг зада маълумоти бештарша ай соҳибшон гирен. марҳамат. мегзарем ба шашум замини фурӯшӣ. шашум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор дар деҳаи шамбарӣ. бардори аз ҳамин хел маълумот 4 сотиқ замини холияй барои хона кардан ё ки барои ягон чиз дигар мешавад. дар инҷа обсуфиташ ҳастай ҳамсоя уже зиндаги кардесам. бардори азиз нархаш дар 4 сотиқ 35,000 сомона бо арзонам мешавад. муомилам дорад гуфтага соҳибаш. рақамошон дар поёни видео кадомитон агар ай ҳамин территория замин хайданӣ бошед метонен маълумоти бештарша гирем. бардори азиз агар имконият бошад бардори ҳамин видеои моро падилиса кунед дар имото силкаша ва бошад навора давом медиҳем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар шаҳри бохтар. дӯстони азиз сехонага квартира дар дуюм ошина қарор дорад. 52 квадрати метре. бардори азиз обсвет ошхона ҳоҷатхона ҳаммом балкон ҳамаш қоидавиай оби гармаш ҳастай. хона ремонти беҳтарӣ кардагиай термикс ва кондитсионерам дорад. қатиш хушай. бардори азиз нархаш 280,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага хона беҳтарина бе ягон камбуди фақат медорад зиндагӣ мекунем. бардори азиз кадомитон хай хайданӣ бошед хона ҳамин сентри бохтарда метонед маълумоти бештар шагиред. дӯстони азиз агар шумо ҳамин хел хона доред ё ки замин квартира ки мошин мехоҳед реклама кунед дар номраи имо ватсап роё кунед. бардори азиз мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ҳаштум замини фурӯши навбатӣ. ҳаштум замини фурӯшӣ бардори азиз бо сохтмоншай яъне ки қарор дорад дар шаҳри бохтар ҷамоати заргар. гирдаш маҳкама. бардори азиз як 14 хона дохтагия детажа хона дохтагия сохтмонаш нопрай ва 6 сотиқ заминай. бардори азиз бо ҳамин хонаш кати хушай. нархаш 103,000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтага ва варианти алишиам дорад. бардори азиз рақамҳои ака дар поёни видео кадомитон агар аям территория хайданӣ бошед шаҳри бохтар ҷамоати заргар метонед маълумоти бештарша гиред. дӯстони азиз ҷошҷои нағле обсуиташ ҳастай ҳамсоя зиндаги кардесам. марҳамат занг занед маълумотша гиред. мегзарем барадорон ба наҳум квартираи фурӯшӣ. наҳум квартираи фурӯшӣ навбатимо барадорон қарор дорад дар шаҳри хуҷанд дар 18 микрорайон. дӯстони азиз як хонага квартира ҳаста дар 4 ошина қарор дорад. 55 квадрати метре. бардори азиз ин хонаро метавонед ки дуконатагам кунед. хоб об светаш ҳастай ремонташ беҳтарин кардаги ошхона ҳоҷатхона ҳаммом ҳамаш қоидавия хона бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. кухни гарнитур дорад холодильник стул кондитсионер телевизор ҳамаш қоидавия бе ягон камбудия миёй фақат зиндагӣ мекунем гуфтага соҳибаш. нархаш барадон 280,000 сомона бо арзонам мешавад. кадомитон харидор бошед ай территорияи хуҷа метонед рақамошон дар поёни видео метонед маълумоти дигарша гиред. мегзарем ба даҳум замини фурӯшӣ. даҳум замини фурӯшӣ дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе дар қариби меҳкалона. дӯстони азиз 6 сотиқ заминай бо фундаментош рехтагия як 3-4 хона рехтагия яъне ки сохтмонша o'zi сар кардагиян. нархаш бародарон 35,000 сомона бо камтар дига ҳам арзонам мешавад. дар шаҳри душанбе дар қариби меҳкалона 6 сотиқ замин. рақамҳои ака дар поёни видео кадомитон агар заминхар бошед нави варианти худтона бинед ё ки маълумоти пурраша занг зада гирен. обсудаш ҳастай ҳамсоё дар инҷа уже зиндаги кардесам гуфтисай хай маълумоти бештарша метавонед дӯстон гирен. ай шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона дар лайкотона монед. кадомитон дар видеонавори мо обуна нашуда бошед обуна шавед. як рӯз пас видеои нава интизор шед. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ бардори азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат 7 сотиқ замина 14 хона кардаги тайёрай обсвет ошхона ҳоҷатхона ҳаммом гирди хона маҳкамай. дар ин хона ремонташ беҳтарин бардори азиз ҳоҷатхонаи берунӣ дорад ва ҳаммоми дарунӣ ва ҳаммоми беруниам дорад. дарахтони мевадиҳанда
оби хунуки гарму хунук ҳаста гуфта термикс кондитсионер хона ҳамаи шароити зиндагиро кардага гуфтага бе ягон камбудӣ фақат медарои зиндагӣ мекунад. дар қарибиш мактаб, магазин ва дайро ҳамаш ҳаста гуфтага ҷош ҷои нағзай. нархаш дӯстори азиз 230,000 сомона бо арзонам мекунем гуфтага муомилаам дорад. рақамошон дар поёни видео кадомтон агар харидор бошед метавонед занг занед маълумоти бештарша гиред. хона варианти алишиам дорад гуфтага ягон вариант дошта бошед метавонед пешниҳод кунед. рақамошон дар поёни видео. марҳамат. мегзарем бародарон ба 12-ҳам хонаи фурӯшӣ. 12-ҳам хонаи фурӯшӣ мо бардорони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар қариби аэропорт деҳаи Баҳористон. бардорони азиз 5 сотиқ заминаи 5 дар хона кардагӣ тайёрай об, свет, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом дар дарунаш кардагӣ, яъне ки ҳоҷатхонаву ҳаммомшо дар дарунаш ҳастай. хона бо ғишти пухта бардоштага ремонт дорад барои зиндагӣ кардан тайёрай. дӯстони азиз ҷоши нағзай об, светаш ҳастай. нархаш 160,000 сомонай бо ҳай мумкин арзон мекардагист. нақшод арзон ягон чӣ гуфтагӣ нест, яъне ки варианти алиши дора. бардорони азиз рақамошон дар поёни видеои ватсапам дорам, метавонед кадомитон агар харидор бошед маълумоти бештарша ҳамин рақамо мегирем. бардорони азиз ин буд 12 хонаи фурӯшӣ. бардорони азиз агар шумо ҳамин хел хона замин дошта бошед ки мошин фурӯшӣ хоҳед реклама кардан дар номери имо ватсап роё кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.